салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Ана ми намуд платьёи аҷоибот фасонаки новинка омада духтаро. Суроға духтаро бозори Корвон, ҳафтум дарвозаи тарафи Чило бозор духтаро. Дуюм қатор. Рақамҳои савдогар мемонам, чизе ки нофаҳмои маълумоти пирара яхчон мегирад. Ё чанде? Ни платьёшон духтаро бори Дубай 450 сомон нигоҳ кунед. Баъд ранги и камтар баланда, телефонда рангаш пастар омада, раст чодган ки ранги баланда. Размера чанд то чанда ё? 450 сомон иша. Иш чи? 400. Иш 400 духтаро, и ҳам 450 сомон ай. Инош чи? 450 ва ёш 400. Ёш 450 духтаро. Ишам 450. 400. Иш 400 сомон духтаро, материалошон мегум ки бори Дубай аҷоибот хушру, качество бомба. Ё 400 я? Ё ҳиҷобай духтаро, нигоҳ кунед, ишам аҷоиб хушру. Размер доранд духтаро, нархушон 400 сомон. На абайҳо 400 сомони духтаро. На хаки цвет сиёҳ дора. Чара светкошон бисёре. Бо духтаро ма рақамҳои савдогара мемонам. Шумо качон гап занед духтаро, бо отдельный сурат непартиян шумода. Духтарако не тройкоша бинед, не юбкаша бинед, чихе хушрӯй. Боло пушакаш кати сета чиз дора. Материали гирбишин духтаро, поча наметова, тагаш чихол дора духтаро. Не. Чихол дора духтаро, нархаш 250 сомон. Тройка. Ёш чандай? Тройка яма. Ишам 250 сомон духтаро, иш шарф дора бо хатиш. Дойко чи? Не духтаро дойка, и ҳам 250 сомон да шалвара кати, не курташ кати. Ё чи? 150. Ё 150 буда духтаро. Ҳам платьяги доран, ҳам каротки доран духтарако. Размеро ҳам ҳастай духтаро. Инами тройка ҳоз нишон додам бо ранги бежави доштаи дар тарафа. Не материал болош ранги материали че? Маечни материал да. Неки сезония ҳозир пӯшида мешавад духтаро. И ҳаму тройка я? 250 буда? Да свет дошта, салатви дошта бо. Каси харидоре марҳамат, WhatsApp савдогар дар рӯи экран нависен. Духтарако ини намуд абайё фақат абая платья мепурсидед, инҷида ҳасти духтаро 900 сомон оригиналай, материалш алваналай духтаро бори Дубай. Баъд ё ҳастад дан намудай тигриш 500 сомон, глянс ипек платья тайёра духтаро, иш 450, иш 550 сомон духтарако. Ҳоз бо ягонташ ай пеш нишон метиём. Ин ай расветкаи 900 сомонашон духтаро. Я бо иша нишон метиём наздиктар. Духтаро ҳам тигр дора, салати баланда духтаро, телефонда рангаш пас омадесте. Расча дигрен ки рангаш аҷоибот хушрувака духтарако. Инади духтаро, инам 500 сомон духтаро, тигре глянс ипекай. Материалш 700 сомон мехарем духтаро, 200 сомон да медисен, худш 900 сомон меша қариб. Ҳоз ё тайёра духтаро, нархошунам даст рас 500 сомони. Духтарако не платьёи материалошон белмандоҳай аҷоиб хушру духти Дубай қатиба кшодакан размерошон ҳаст духтаро. Даставка духтарако доран, нархошон 250 сомон анами қатора духтарако. Дидин ҳар май рангошам хушрӯй. Духтарако аз ин ки нишон додам 250 сомон буд, 7 расветка доштай. Нигоҳ кунед. Качествои борда гап надорам. Материалшон хе мулоимаки хушрӯ. Расветкош ҳаст, бо рақамҳои савдогара мемонам, пурсен отдельный сурат непартиян духтаро. Духтарако ини платья 450 сомон, материали и ипекай духтаро. Ипекай аҷоибот хушрӯ, размер доран, иш 400 буда. Ҳоҷонара духтаро кирташам материалш хушрӯай. Гуфти ва гапо шута мепӯшен, нархаш 400 сомони размер ҳаст. Ҳиҷобу чанда ини? Ини ё 400 духтарако. Каси хардора рақамҳои савдогар дар рӯи экран монда, маълумоти пирара бо яхчон мегирен. Духтарако балхора бинен, чихе фасонак. Балхо ё духтаро ё нам балхи аста ки намеруша, ягон чи намешава духтаро. Нархаш 600 сомон буд, айни ҳол 400 сомони кардаги. Диден? Аҷоиб хушро, ина каси хардора, суроға духтаро, ҳафтум дарвозаи тарафи Чило бозор, дуюм қатор. Даставкам дорам, барои даставкам метавонем ки бинависен шона.